салому дуруди бе поён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Себастьяно Эспозито гол зад ва аз хурсандӣ назди модар Давиду ӯро оғӯш гирифт. Ин дар ҳол аст ки дастаи Интер бар муқобили дастаи Ҷеноа бо ҳисоби 4-0 пирӯзӣ ба даст овард ва Эспозито муаллифи яке аз голҳо гардид. Эспозито аз пеналти гол зад ва зуд ба ҷониби мухлисон Давиду модари худро оғӯш гирифт. Воқеан ин амали ӯ шоистаи таҳсин аст, чун нафаре ки аз ҳама бештар ба муваффақияти ту хурсанд мешавад, ин модар аст. Аз ин рӯ респект ба Эспозитои 17-сола. ашхоси номаълум вориди манзили истиқоматии сармураббии тими футболи Реал Зинедин Зидан гардида маблағ ва дигар ашёҳои қиматбаҳои ӯро ба яғно бурданд. хонаи ин мутахассиси фаронсавӣ дар шаҳраки Лубрин мавқеъ будааст ки Зидан ба оилааш онҷоро ба хотири оромию дуртар аз чашми дурбинҳои васоити ахбори омма интихоб намуданд. манзили истиқоматии сармураббӣ аз 3 ошёна иборат буда собиқ футболбози маъруф онро соли 2010 харидорӣ намудааст. ёдовар мешавем ки ин аввалин амали ҷиноятии ғоратгарон набуда, қаблан манзили зисти футболбозони дигари бошгоҳи шоҳона аз ҷумла Каземиро, Васкес, Зенедин Зидан, Иско ва Бенземаро низ ғорат карданд. одатан ин амал ҳангоми сурат гирифтани бозиҳо анҷом дода мешавад. Бавария бо дарвозабони тими Шалке Александр Ньюбел қарордод бастанист. Ньюбел соли оянда шартномааш бо Шалке ба анҷом мерасад ва дарвозабони 23-сола ҳавасмандии тамдиди қарордод бо дастаи кунуниашро надорад. мюнхениҳо бо ӯ бо муҳлати 5 сол пешниҳоди ҳамкорӣ доданд. гуфта мешавад ки бо вуҷуди ҷалби дарвозабони ҷадид дар Бавария Мануэл Нойер рақами 1 боқӣ мемонад ва баъди он ки қаҳрамони ҷаҳон ба корномаи худ хотима мебахшад, баъдан ба Ньюбел умед баста мешавад. Карло Анчелоти сармураббии ҷадиди тими футболи Эвертон гардид. қарордоди ҳамкорӣ бо ин мутахассиси итолиёвӣ ба муҳлати 4.5 сол баста шудааст. ин беҳтарин клуб ва дорои таърихи рангину мухлисони афсонавист. саҳмдорон ва садорати он хуб медонанд ки чӣ тавр ба дастовардҳо ноил гашту соҳиби ҷоиза шуд. ин он маконест ки ҳамчун сармураббӣ ба ман писанд асту хушҳолам аз он ки имкони кор дар ин ҷоро пайдо кардам. дӯст медорам вақте ки орзуҳои дастаҳоро ба ҳақиқат табдил медиҳам, гуфтааст Анчелоти. Анчелоти баъд аз як ҳафтаи истеъфоаш аз Наполи сармураббии Эвертон интихоб гардид. мутахассиси итолиёвӣ қаблан дар Англия аз соли 2009 то соли 2011 бо тими Челси кор кардааст. ҳамлагари полшагии дастаи Бавария Роберт Левандовски баъд аз пирӯзӣ бар тими Волфсбург бо ҳисоби 2-0 дарҳол дар рахти хоби табибон бистарӣ шуду ҷарроҳии ӯ хуб анҷом ёфт. дар ин бора BBC иттилоъ медиҳад. гуфта мешавад ки муҳлати барқароршавии нишонзани 31-сола аз 10 то 14 рӯзро ташкил медиҳад. дар ин мавсим Левандовски дар 24 вохӯрӣ 30 голро ба дарвозаи рақибон зада беҳтарин нишонзани Бундеслига ва Лигаи чемпионҳо маҳсуб мешавад. ҳамлавари Ливерпул Муҳаммад Салоҳ туби тиллоиро дар чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳо дар соли 2019 ба даст овард. ин ҷоиза ҳамасола ба беҳтарин футболбози мусобиқоти мазкур тақдим карда мешавад. хабар медиҳад сомонаи расмии FIFA. ёдовар мешавем ки дар бозии ниҳоии чемпионати ҷаҳон байни клубҳои футбол ки дар Қатар сурат гирифт, Ливерпул дар варзишгоҳи Халифа Интернешнл бар Фламенго бо ҳисоби 1-0 ғалаба намуд. Ливерпул дар таърихи мавҷудияти хеш бори аввал чемпиони ҷаҳон гардид. сармураббии Ливерпул Юрген Клоп ва бозикунони даста аз он изҳори норозигӣ карданд ки FIFA ба онҳо иҷозаи таҷлили пирӯзии хешро дар чемпионати ҷаҳон миёни бошгоҳҳо ба мухлисонашон надодааст. ёдовар мешавем ки дар шаҳри Доҳа ин бошгоҳи англисӣ бо як голи беҷавоб бар тими футболи Фламенго дастболо шуд. дар дақиқаи 99 дидор ҳамлагари бразилии табор Роберто Фирмино голи ғалабаоварро ба ҳадаф расонид. баъди бозӣ мураббӣ бо шогирдонаш хост ҷониби мухлисонашон ки 1500 километр роҳро тай намуда ба дастгирии онҳо омадаанд, рафта дар якҷоягӣ ин ғалабаро ҷашн мегиранд, аммо FIFA иҷозат надодааст. масъулони футболи ҷаҳонӣ ин амалро дар таъмини амнияти бехатарӣ унвон карданд, вале Клоп бошад ба ин гуфтаҳо шубҳа дорад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.